пишет ручка-то. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. ҳозир камтарак духтаро ҷамъ шаванд, эфирро сар мекунем. Эфир оиди розыгриши хемухем ва набор гидросияния мешавад. хеле ки ман пештар гуфтагӣ будам, ҳар ҳафта дар як ҳафта як маротиба мо розыгриш мегузаронем. нархи чиптаҳо 300 рубли, 150 рубли, 350 рубл, аз ҳама зиёда қиматаш 350 рубл. ба ҳамин хотир кабинете ки ягон духтаре ки кабинеташа фаъол кардан наметавонад, кабинеташа барои фаъол кардан кӯмак мекунем. абдуманнон шарифзода: салом апаҷон. зебунисо хоҷаева: ассалому алайкум аз санкт петербург. хамида: салом алайкум апаҷон. Ва алайкум салом онҳое ки нав пайваст шуданд. духтаро, дар эфири мо ҳозир як бори дигар барои шумо маълумот медиҳам чӣ гуна мо розыгриш мегузаронем. дар розыгриши мо духтаро ин ҳафта якто хемохем мондем, нархаш 8000 рубл. яктои дигар набори гидросияния, беҳад набори нағз. ман барои худам заказ кардам, дар рӯзҳои наздик мебиёд, дар борааш маълумот медиҳам. 23000 пиви дорад, нархаш 2800. хемохем бошад, 60000 пиви дорад, нархаш 8000 рубл. ҳамагӣ так 83000 пиви ба кабинети як нафар мо мегузаронем. барои кори активӣ карданашон, барои фаъол буданашон мегузаронем. айни ҳол духтаро 11 нафар ҳастанд. илтимос поделиться кунед эфир кати духтаро группаҳотон кати. хайр, эфира ман сохранить мекунам, баъдан розыгриша мебинед дар эфир. акнун духтаро там видно, да, Настя, меня? акнун духтаро дар ин розыгриш 30 нафар иштирок кардан. ҳар дафъа 35 буд, ин дафъа 30 нафар. ана чӣ хеле ки гуфтам хемохем ва набор гидросияния. так ҳозир приложение рандом кати мегузаронем розыгриша. ана инҷо 35 нафар буд пештар, акнун 30 нафар. ок, бисмилло, гуфта сар мекунем. рақами 17 ҳозир мебинем зери рақами 17 ки маҳина духтаро, ина маҳина бурд кардам. маҳина дальше рақами 23. кани мебинем ки дар зери рақами 23 анора, духтараки командаи ман анора бурд кардам. духтарои азиз, онҳое ки бурд кардан табрик мекунам. насибатон кунад. рақамҳои телефонитона, адресотона фариза ва равон мекунед. спонсори мо ва фариза тӯҳфаотона равон мекунанд. акнун духтаро мехостам камтар оиди кор барои шумо маълумот диҳам. кор дар ширкати атомӣ духтаро беҳад осон аст. барои кор танҳо паспорт лозим аст ва инн, рақамҳои инн.
шаҳрвандони тоҷикистон бошанд метавонанд аллакай номнавис шаванд, регистратсияи глобалӣ мекунем ва дар рӯзҳои наздик дар тоҷикистон кушода мешавад. баъд духтаро беҳад саволи зиёд оиди шаҳрвандони Россия вақти регистратсия шудан ба чӣ гуна бояд кор кунанд. духтаро, шаҳрвандони Россия вақте ки регистратсия баъд онҳое ки пособия мегиранд, барои кӯдакошон пул мегиранд, барои пули кӯдакотон ягон зарра зарар намерасонад то он даме ки шумо зарплатаи 300 000 набуроед, ягон зарра зарар намерасонад. ба ҳамин хотир натарсида регистратсия шавед, а вақте ки маоши баланд мебароед уже пособия ҳам лозим намешавад. Настя, принеси мне коробочку пробиотиков. ҳозир духтаро оиди пробиотик барои шумо маълумот медиҳам. Пробиотик чӣ гуна бояд истеъмол кунед? Ман дирӯз заказ кардаги будам. Пробиотик 10+ аз 10 сола боло. Айни ҳол фарзандони ман кадомаш шикамдард бошад. ҳозир тобистон ку сезони бодаринг, огурци аз агарот мекананд, шикамдард мешаванд. хулоса анами пробиотик духтаро дар анами пушти стик бинед, ина рақам дорад. Рақам дорад. Аз рӯи ҳозир фокусировать накарсодаст. ана духтаро, ина ҳоли дар видеоҳом нишон медиҳам. Рақам дорад. Рақами 4, рақами 3 то рақами 10, яъне рақами 1 рӯз истеъмол мекунед, рақами 2 рӯз, хулоса 10 рӯз бояд истеъмол кунед аз ҳамин пребиотик вақте ки шумо шикамдард бошед. баъдан ҳамаи аҳли оилатон, кӯдакоям, барои кӯдак нимаша медиҳед, барои одами калон 1 донаша. агар аз рӯи рақам истеъмол накунед духтаро, ягон фоида намекунад. ба ҳамин хотир ҳатман аз рӯи рақам истеъмол мекунед. дар дохили ин 60 пакетик аст, яъне ба ҳамаи аҳли оила кифоя ҳастанд. ҳамин 12 намуд пробиотик дорад дар дохилаш. акнун смсотона ман мехонам духтаро. салом алейкум апаҷон. ва алейкум салом хоҳари азиз. так, саломатитон созай духтаро. ва алейкум салом духтарои азиз. Барногул Насимова. салом алейкум ҳамада дӯстон. ва алейкум салом. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. так, ғарибак, шумо ғариб духтарен. ура ман хемохема бурд кардам. раҳмати калон апаҷон. табрик маҳина хоҳари азиз. бале шумо бурд кардед. 8000 рубл меистад духтаро нархи хемохем. ин хубии кора бинед ки ҳам як кас соҳиби хемохем мегардад ва ҳам кабинети як нафара мо фаъол мекунем бо роҳи анҳамин розыгриш. розыгриш фикр мекунам ки дар як ҳафта як маротиба 300 рубли, он қадар маблағи калон нест. ҳар кас метавонад иштирок кунад, харидорӣ кунад. салом алейкум маҳина Анора, табрик мекунам. ва алейкум салом. духтаро эфир кати поделиться кунед. камтара суҳбат мекунем. оиди кор саволо бошад, марҳамат. салом апаҷони ман Лола, любители шумо. Ситоиш. ва алейкум салом Лола хоҳари азиз. хуш омадед. ҳамида муборак шавад тона буркадагиҳо. духтаро дар ҳафтаи оянда боз розыгриш мегузаронем. онҳое ки ба ширкати атомӣ номнавис нестанд, ба командаи ман номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат, ман ба кор даъват мекунам. якҷоя ҳамкорӣ мекунем. айни ҳол духтаро ман барои худамам хемохем заказ кардагӣ будам. ҳозир истеъмол карда истодам, беҳад фоидаҳоша дида истодам. рости гап ман ҳамин аз фишори баланди хун азият мекашидам ва айни ҳол бартараф шудагӣ ҳамин чиз. 350 рублида ман билет харидам ва 8000 бурд кардам. беҳтарин маҳина хоҳари азиз. муборак шавад бори дигар.
духтаро саволотонро нависед. Соҷида тамо тебе пирог негарид. келинам пирог пухта истодааст. Шаҳбоз ассалому алайкум ҳамакаса созен. Ва алайкум салом раҳмат. Хуш омадед ба эфири мо. ман дар Атоми соли гузашта регистратсия шудагӣ будам, лекин ягон бор харид накардам. Кас занг навиштанд. соли гузашта регистратсия шудагӣ бошед, аллакай шумо удалит шудагед. марҳамат ба командаи мо ба кор. шописан апаҷон рекламаи Атоми мекунед? бале мекунам. барногул Насимова апаҷон нашоти харобшавӣ видео намепартоен? нашоти харобшавӣ духтаро пеш аз вазни зиёда партофтан шумо бояд як маротиба полностью очищение кишечника мегӯянд, очищение кунед, яъне рӯдаҳои тоза кунед. барои ин ҳатман хемухем лозим аст. барои чӣ хемухем? баъди хемухем шумо спирулина мегиред, спирулина наташак мехӯред, дар вақти дили гушнава мехӯред, баъд результат мебинед. духтаро барои чӣ ман ҳама вақт хемухема тавсия медиҳам? барои он ки хемухем как умный доктор диагност мегӯянд, яъне куҷоятон дард кунад, кадом узви организматон хоб аст, функсияи худаша иҷро намекунад, ана ҳамун ҷоя курба медарорад. масалан ҷигаратон ягон камбудӣ дорад, албатта хемухем як курс, баъд радиола расторопша, ҳамин расторопшаи аз сайти Корея заказ мекунед, ҳатман результата мебинед. агар гурдатон дардовардагӣ бошад, гурдая тоза мекунад, яъне гурда чихел пешоба ҷудо мекунад ку, ана ҳамина кори гурдая хуб мекунад. яъне гурда агар ягон санг дошта бошад ё ки ягон чи санга об мекунад, меғалтад санг, нест мекунад тамоман. ана ҳамин гуна чизи аҷоиб аст хемухем духтаро. баъдан ба Тоҷикистон мо доставка дорем духтаро. аллакай доставка кушода шудагӣ Тоҷикистон ба беҳад ҳозир доставка осон шудагӣ. барои 1 кило 500 рубл мегиранд. барои доставка 1 кило хемухем, 1 упаковка хемухем 2 кило мебиёяд. ба ҳамин хотир марҳамат, онҳое ки доставка карданиянд Тоҷикистон банависед. уже 3-4 рӯз пас боротона мегиред. фотимаҷон ғафурҷонова салому алайкум апаҷон, дар бораи лютеин маълумот диҳед барои кӯдакон. дар бораи лютеин духтаро, лютеин ин барои зренияи чашм, напряжение чашма мегирад, тоза мекунад. яъне масалан вақте ки компютеркати бисёр кор мекунед, телефонкати бисёр кор мекунед, чашматон напряжение мегирад. ҳозир дар бораи лютеина чӣ гуна истеъмол кунед? лютеин как принимать? ҳозир лютеин от Атоми как принимать? ана так барногул Насимова апаҷон илтимос видео партоен нашод хароб шавӣ. хуб хоҳарҷон, так видеоҳо дорам, лекин нашод хароб шавӣ. Экстракт ягод содержит 10% ягодного экстракта, куда входят черника, голубика, черноплодная рябина, черная смородина, бузина. Порядок применения: по одной капсуле 1 раз в день во время еды. Длительность приема 1 месяц. При необходимости прием можно повторить. яъне состави ин ана михел бузина, экстракт черники, голубика, черноплодная рябина, черная смородина составаш ба будааст, яъне ҳамаш растаниҳо, ҳамаш ягоды асосан. ва як капсулагӣ вақти хӯрок истеъмол карданатон ба, яъне як дона истеъмол мекунед, 1 моҳ бояд лечения кунед. вақте ки 1 моҳ гузашт, шумо результати он қадар дилхоҳатона надидед, шумо метавонед 10 рӯз пас бори дигар такрор кунед ҳамин лечения. ана ҳамин хел. так ассалом созен нағзин. ҳозир духтаро ман вай ба пирог буд, ман бинам ани ҳоли ёрне. ҳамин хел духтарои азиз.
Барногул Насимова, алҳамдулиллоҳ. Соз Дина Бамбарина, салому хайру дуо. Ман дидам туи чихе нағз илоҳӣ бобахшаванд барои паразито чӣ тавсия медиҳед навишта. ҳазор раҳмат барои табрикотатон Нигинаҷон. Туи яхе шумо буд. Дина камтарак навор аз туи гузоштагӣ. ҳозир халимак дугон апаи оиди паразитҳо духтаро. Бозам ҳамин паразит бо ҳамин воситаи хемохем бартараф карда мешавад. Акнун барои чӣ хемохем? Вақте ки шумо духтаро, хайр ман ягон дороҳои аптека ганда гуфтанӣ нестам. Ҳастанд одамое ки худи манам пештар вақте ки ҳамин бо хемохему бо атомӣ шинос набудам, аз аптека харидорӣ мекардам духтаро. Вақте ки паразитҳо, яъне киромҳои рӯдаҳо, киромҳои дохили шикам бартараф карданӣ мешавед духтаро, бо доруи обычный, яъне бо доруи химический, дар ҳамин ҷигаратон бошад, агар кирм ё дар гурда бошад, дар ҳамон ҷо мемурад, мемонад. Вақте ки шумо хемохем истеъмол мекунед, тамоми ҳамаи халтаҳош кати меғалтад ва баъдан баъзеҳо мегӯянд ки ман кирм надорам. Кирм ҳамаи одам дорад духтаро, ҳамаи одамо дорад, тем боле кӯдако доранд. дасти ношуштаю аз инам вобаста, албатта аз гигиена вобаста, лекин ҳозиро беҳад бисёр суши мехӯранд кӯдакон, суши аз ин моҳӣ мебиёд, баъд мурғ, шаурма, аз анамин чизо кирм пайдо мешавад. Амин номам буд. Рӯз ё 2 рӯз дуромадам, баъд гумш кардам. Ин байни худашон гап зада истоданд ба фикрам. Чӣ ба эфир намекунад озеро? Барногул подписаться накарда будем чӣ? ана ҳамин хел духтаро саволо бошад, марҳамат, оиди баъдҳои ширкати Атомӣ ба ҳамаи саволотон ҷавоб медиҳам. баъдан духтаро барои кӯдакотон беҳад чизи важный, жизненно важный гӯямам мешавад омега 3. ҳамин омега 3 беҳад фоидаи хуб дорад. Омега 3 кати витамин С харидорӣ кунед. Нархошонам нархҳои дастрас. Ҳамин як упаковкагӣ аз ҳар душт гиред. Дар оила 2, 3, 4 фарзанд бошад, ба ҳамаатон кифоя ҳастанд. ҳамин шумо як бор гиред духтаро, баъд результата мебинед. ана ҳамин хел духтаро саволотонро нависед. Оиди баъдҳо, оиди кор. бори дигар такрор мекунам, онҳое ки номнавис шуданӣ ҳастанд, то ҳол номнавис нестанд, марҳамат, дар командаи ман бо занҳои беҳтарин, бо модарони беҳтарин ҳамкорӣ мекунам. айни ҳол аз дигар ширкатҳо беҳад таваҷҷӯҳи зиёд кардан ба ширкати Атомӣ, алал хусус ба командаи ман беҳад ман хурсанд ҳастам. бо ҳамин фахр мекунам ки занҳои ҳамин беҳтарини занҳои бо маданияти, бо маърифати, қоидадони беҳтарини занҳои мо ба ширкати Атомӣ номнавис шуда, айнан ба командаи ман омада истоданд. беҳад аз ин хурсанд ҳастам. хай духтарои азиз, савол набошад, ман эфира ба охир мерасонам, барои он ки имрӯз кор дорам камтарак. барои шумо ташаккури зиёд ба иштирок карданатон, барои лайки гузоштагитон. ҳазор раҳмат. онҳое ки бурд карданд, насибатон кунад. ҳаракат кунед, кӯшиш кунед духтаро, дар розыгришҳои оянда шумо ҳам иштирок кунед ва бахтатон омад кунад. албатта соҳиби ягон чизӣ барои организматон фоидаовар мегардед. Шоҳписанд навиштанд ки номеротонро нависед апаҷон. 8905 840 97 96. дар охири эфир номерома закреплено мекунам духтаро, марҳамат нависед. дар охири ҳамаи эфиром танҳо номерои худам гузоштагӣ духтаро нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем.
оилаи тоҷик дар Южной Корея. Салом алейкум бонувони азиз аз Южной Корея. Ва алейкум салом хоҳари гиромӣ, хушомадед ба эфири имрӯзаи мо. так шабоз, алейкум салом. ана михел духтаро, эфирамона ба охир мерасонем. то эфирҳои оянда худо нигаҳбонатон бошад. онҳое ки регистратсия нестанд, регистратсия шавед. хайр.